манбаъҳои огоҳ аз рафти тафтиш ва як мансабдори додистонии шаҳри Хуҷанд рӯзи 26 январ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки парвандаи ҷиноӣ алайҳи ду соҳибкор Муҳсинҷон Тоҷибоев ва бародараш боз шуда, онҳо аз рӯи моддаи 207 қисми 1 кодекси ҷиноӣ, яъне вайрон кардани қоидаҳои беҳдоштӣ ки аз беэҳтиётӣ боиси бемории оммавӣ ё заҳролудшавии одамон гардидааст, айбдор мешаванд. ин банди қонун аз 30 то 60 ҳазор сомонӣ ҷарима ё корҳои ислоҳӣ ба муддати то 2 сол ва ё то 2 сол зиндонро пешбинӣ мекунад. соҳибкорон ҳангоми таҳияи ин гузориш ба зангҳои мо посух надоданд ва мавқеи онҳо нисбати ин парванда маълум нест. қаблан низ Муҳсинҷон Тоҷибоев соҳиби дӯкон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфта буд, ки ба хотири халал ворид накардан ба тафтишот намехоҳад дар ин бора гап занад. аммо намояндаи додистонӣ мегӯяд, дар доираи ин парванда инчунин камбудии кори ниҳодҳои назоратӣ низ ошкор гашта, аз ҷумла нисбати 3 корманди идораи андоз ва 2 корманди идораи беҳдоштии шаҳри Хуҷанд парвандаҳои маъмурӣ тартиб доданд. таҳқиқи ин ҳодиса дар моҳи декабри соли гузашта баъди он оғоз шуд, ки чандин нафар бо нишонаҳои дарунравӣ, қайъкунӣ ва ҳарорати баланд ба идораи беҳдоштии вилояти Суғд муроҷиат карданд. ошкор шуд, ки даҳҳо нафар аз хӯрдани маҳсулоти кабобие, ки дар даромадгоҳи Афғонбозор инҷо яъне қарор дорад ва дар пештоқаш пирожкаи Ленин 77 навишта шудааст, заҳролуд гаштанд. он вақт идораи беҳдоштии вилояти Суғд ба дари ин дӯкон муҳр зада буд. аксари заҳролудшудагон, ки масъулон шумораи онро ҳудуди 50 нафар гуфтанд, сокинони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобуҷон Ғафуров буданд. пизишкон ҳаёти онҳоро наҷот доданд. интизор меравад сифати маҳсулоти чунин нуқтаҳо беҳтар гардад, чун кормандони додистонӣ гуфтанд, ки пас аз ҳодиса дар аксари дӯконҳои мурғкабоб ё грилли шаҳр, ки шуморашон 6 адад аст, тафтиш гузаронидаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.